салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Зарафшон Про. ба канали мо обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. дар ин навор мо маълумот дар бораи қадами қурбон ба шумо маълумот медиҳем. қадами қурбон 1 феврали соли 1974 дар деҳаи Чагани ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар оилаи омӯзгор ба дунё омадааст. ӯ дар хурдсолӣ зираку шухтабиат буд. дар мактаб дар байни ҳамсинфонаш ӯ бо зиракию донишмандиаш фарқ мекард. соли 1987 дар синфи ҳафтиаш дар озмуни Бӯстон бо суруди Тоҷикистон иштирок карда сазовори ҷойи аввал гашт ва пас аз ин санъат ба дили кӯчакаш ҷой гирифт. шавқи ӯ зиёд шуд. баъд аз хатми мактаб соли 1992 ба хизмати ватан модар рафт. ӯро дар хизмат бо доштани истеъдодаш ҳурмату эҳтиром мекарданд. баъд аз хизмат баргаштанаш соли 1994 оиладор мегардад ва ҳоло соҳиби 6 фарзанди дусурӯяк мебошад. ӯ донишгоҳи санъати шаҳри Кӯлобро хатм кардааст. падар ки омӯзгор буд, ӯ низ касби омӯзгориро интихоб мекунад ва ҳоло ӯ омӯзгор аст. шӯҳратмандиро ӯ соли 2015 бо суруди Шики баба ки мухлисони ӯ ба сомонаи YouTube ворид намуда буданд ба даст овард. ва наворҳои ӯ дар шабакаҳои YouTube аз ҳаман тамошобинӣ зиёд доранд. طلبایم برآمد کم سودی وصفی تو وطن مادر عیشه و خمه خانه از دیده و دل بیتر. ӯ дорои ягон клип нест ва ба дастгирӣ Ҷонибек Муродов ва наздикӣ бо мухлисон тӯҳфаи тақдим хоҳад кард. ӯ марди меҳмондӯст ва хоксор аст. бо хоксории санъатдӯстиаш мухлисон ӯро дӯст медоранд, ӯро ба тӯю маъракаҳои худ таклиф мекунанд ва ӯ дили мардумонро шод мекунад. аз шумо сипосгузорам ки наворро то охирон тамошо кардед. лайк монданро фаромӯш накунед ва наворро бо дӯстони худ бифиристонед. дар амони худованд бимонед.